ба мо дар бораи писари яке аз муассисону саркардагони собиқ ҳизби наҳзати исломӣ Садриддинов Қаландар ё маълум бо номи Мулло Қаландар маълумот расид. дар маълумот гуфта мешуд ки Мулло Қаландар фарзанди худ Муҳаммад Иқболро барои сабақи динӣ гирифтан ба домлоҳои бонуфуз бо номи Мулло Шариф тоҷикӣ, ки ӯ ҳам дар кампи Амиробод гиреза шуда буд, ба назди ӯ меспорад. дар минтақаи кампи Амиробод қумандон Ғулом гуфтани афғон бо бародари худ нуфузи калон доштанд ва онҳо дар минтақаи Амирободу Хонобод хулоса худро ҳам шоҳ медонистанд, ҳам вазир. онҳо ба касе итоат намекарданд ва гапи касеро ҳам намегирифтанд. ва рӯзе қумандон Ғулом дар кӯча Муҳаммад Иқболро, ки хеле навраси зебо ва диққатҷалбкунанда буд, ӯро дар кӯча мебинад ва ба ӯ ва Муҳаммад Иқбол ба қумандон Ғулом маъқул мешавад. ва баъд аз ин қумандон Ғулом ба навкарони худ амр медиҳад ки бо ҳар роҳе ки набошад, бо кадом роҳу воситае ки набошад, ҳамин навраси тоҷика гирифта ба назди ман биёред. ва оқибат бо пули калон Муҳаммад Иқболро аз Мулло Шариф харида ба назди қумандон Ғулом мебаранд.